дугонаҷон, як хабари хуш дорам. ҷойи кор ёфтам дар Русия. $500 дар як моҳ маош. ҷойи хоб бошад бепул, хӯроки бепул. биё як ҷоя меравем. дугонаҷонам, $500 ман дар хона нишаста меёбам. чӣ хел? ман дар Фаберлик кор мекунам ва аз назди фарзандонам дур намеравам. ҳамаи таҷҳизоти хонаамро аз ҳисоби даромади Фаберлик харидам. ин хел бошад дугонаҷон, ман ҳам Русия намеравам ва ҳамроҳатон кор мекунам. Фаберлик бароварандаи ҳамаи орзуҳои шумо. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯзам дар бозори Корвонем, нулевой дарвоза, сеюм проход, тарафи дасти рост, дукони Ҳоҷи Неъмат. дукони Ҳоҷи Неъмат даем. пешаем тамошо шумо да рекомендация метам барои занакое ки дар Фаберлик мехоҳанд кор кунанд. ами апай Дилбарнисо телефонош ҳастанд. апай Дилбарнисо ном дора. муваффақай одами муваффақай дар Фаберлик. метавонед ки шумо қатиш ҳамкорӣ кунед. инсони навзай беҳад инсони хубай. вақте ки шумо қатиш кор мекунед, ҳамин шуморо ба муваффақият бурда мерасонад. яъне ки шуморо поддержка мекунад, ёрдам мекунад дар ҳамин Фаберлик. шумо пеш мерен, соҳиби маблағҳои калон ҳам мешин. барои ҳамин метавонед ки дар ҳамин кас занг бизанед, қатиш маслиҳат кунед. шумо қат ҳамкорӣ нағз мекунед. боқӣ чиҳои моро тамошо кардан бигиред. ё папринои новинкаанд ки дар Корвон нав омадагиянд. нархшон 150 сомон. 150 сомон. инҷа бобои Неъматулло, Ҳоҷи Неъматулло бигин. сразу худаш гуфта будем ки ай пишти ҳамиҳо сразу пайдо мешавад. қати шумо гап мезананд, муомилаи нағз дора. қати клиентҳо хушрӯ гап мезананд. баъд инами ҳамаи чизора баъд новинкара бисёр меёрад. ин бобои Ҳоҷи Неъматуллоро ҳамин ҷаҳон мешиносад. ина марҳамат чизоша бибинед. баъд худаш ҳамин сангора худаш мезанад. вақти бекор шава ҳамин сангора худаш мезанад ки качествени биёд. баъд болои сари сангзануда меиста ки сангоша хушрӯ бизанад. бисёр меҳнати сахт мекунад. бачаи меҳнаткашай. не 150 сомон. не материалои бобои Ҳоҷи Неъматулло. анаи тараф меяд зимекош меояд. ин зимекош 200 сомон. 200 сомон. ина марҳамат бинед. ҳамин ман шумода гап зада будам ки ё нархошон зависит мекунад ай сангошон. ина касе ки мехоҳад меояд аямҷа харидорӣ мекунад. ина чиё новинка бобои Ҳоҷи Неъматулло. ҳамин новинка нам аямё. ин новинка дастан. маш новинка дастан. баъд бобои Неъматулло намера худаш болои сатҳи сангзануда меистаанд. баъд сангзану санг мезанад. ё нархҳои ё 150 сомон дастанд. ай қарибан метавонем бигирем шумода нишон будем. ана инҷа бо поёншон ё нигина амоқиланд дига хелшана. нигина амоқо навидошачо. ин нигина апай нигина бо дар хонаш дига хелкада хиша. ина бромада. ҳама инами нигинара баричкош бисёран хайде чикари ки мо гап задем. мо и Ҳоҷи Неъматулло ки гуфти апси чиё мебурам моира гап задагим. моира мешносам чит ҳоз як ана бобои Ҳоҷи Неъматулло хича ай камера мегрезона мега ки ана мара нашносан хубтарай. ина марҳамат. ина марҳамат. касе ки марҳамат харидорӣ ҳастай. касе ки харидорӣ марҳамат биён амҷада ҷои обтобишай харидорӣ кунад. касе ки бисёр омадан наметавонад мода муроҷиат мекунад. мо ҳамира дастафта дорем. чизои бобои Ҳоҷи Неъматуллоро ин ҷода ҳастай. ин чизое ки баъзе ҷода намеёвем ку мекоем ҳамҷада меёвем. барое ки ин баъд ин қаша ҷога мекунам чизора. ин қаша мефурӯша ин қаша ҷога мекунам. барои одамои ақиб мондагӣ ҳам хеле барои одамои ақиб мондагӣ инсон ховоло ҳам ҳастанд ку дер баёчон мезанам материалгирӣ. барои ҳаморам фикршона мекадаӣ. ина боқӣ сарбаланду обод бошем. касе дар канал обуна нест обуна шава. касе обуна шудагия як лайк мона. ҳамин навори моро ба дӯстотон ба хештаборотон паделисан кунед. боқӣ сарбаланду обод бошен. худоҳофиз.